ҳамсари аслиддин юсупов як ҳамлагар ба ҷаҳонгардони хориҷӣ дар ноҳияи данғара аз мақомот хостааст барояш маълумотномаи марги шавҳарашро бидиҳанд то кӯдаконашро ҳамчун ятим сабт кунад маҳлё тухтаеваи бистшаш сола мегӯяд вазъи зиндагиаш хуб нест аз инро мехоҳад бо ятим сабт кардани ду кӯдакаш кӯмак дарёфт кунад ӯ писари ду сола ва ёздаҳ моҳа дорад аслиддин ва ҷаъфариддин ду бародар аз шаҳри норак буданд ки ба гуфтаи мақомот рӯзи бнҳ июл ҳамроҳ бо се нафари дигар дар қатли чаҳор ҷаонгарди хориҷӣ երկաթոշտան